дуруд тамошобинони гиромӣ, пешниҳоди шумост нашри навбатии барномаи ахбори радиои Тоҷикистон. беш аз 1000 ҷавононро дар вилояти Суғд бо тантана ба артиш гусел карданд. иттилоъ медиҳад хадамоти матбуоти раиси вилояти Суғд. ин маросим рӯзи 6 октябр дар вилояти Суғд баргузор шуд. бино ба иттилои манбаъ, беш аз 1000 даъватшаванда аз 18 шаҳру ноҳияи вилояти Суғд барои адои хизмат ба сафи артиши кишвар равона шуданд. сокини шаҳри Душанбе солрӯзи ҳамсарашро таҷдид карду ҳабс шуд. ӯро на ба хотири исрофкорӣ, балки барои истифодаи як адад оташафрӯз дастгир ва ба ҳабси пешакӣ гирифтанд. раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе хабар медиҳад, ки ҳамроҳ бо ӯ боз ду рафиқи дигарашро, ки барои дастрас кардани маводи пиротехникӣ кӯмак карданд, дастгир шуда ба муҳлати 5 шабона рӯз ҳабс шуданд. манбаъ мегӯяд, дастгиршудаҳо дар вақти шабона оромии сокинонро халалдор намуда, онҳоро ба таҳлука андохтанд. дар шаҳри Қазони Федератсияи Русия ба муносибати Рӯзи забони тоҷикӣ диктанти сартосарӣ баргузор шуд. иттилоъ медиҳад Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия. дар диктант, ки таҳти унвони забони тоҷикиро дӯст бидорем баргузор шуд, тамоми хоҳишмандон сарфи назар аз сину сол, миллат ва сатҳи забондонӣ ба таври ҳузурӣ ва онлайнӣ ширкат карданд. масъулини Сафорати Тоҷикистон дар Русия мегӯянд, ки ҳадафи аслии навиштани ин диктант эҳтиром ба забони модарӣ, поку беолоиш нигоҳ доштани ин мероси гаронбаҳои аҷдодӣ аст. дар диктантнависӣ ҳамчунин як нафар донишҷӯи русзабони риштаи шарқшиносии донишгоҳи Қазон ва ҳамчунин донишҷӯи африқоӣ аз донишгоҳи сохтмон ва меъморӣ низ ширкат доштанд. Ассалому алайкум бародар азиз. Нома Билолҷон аз Ҷумҳурии Чад, Африка. Ман студентам дар курс Казонда зиндагӣ мекунам. Тоҷикиро ба ёд гирифтам хати бачаҳо. Имрӯз хати як бача омадастум иштирок кардам диктант имрӯз. Ҳаматикалом. дар Осиёи Миёна эҳтимоли таъсисёбии системаи ягонаи огоҳсозии изтирорӣ аст. чунин пешниҳодро Қазоқистон дар нишасти роҳбарони вазорати ҳолатҳои изтирории кишварҳои минтақа дар шаҳри Душанбе матраҳ кардааст. зарурати огоҳии пешакӣ ва иттилооти мутақобила дар бораи хатари ҳолатҳои фавқулодаро намояндагони тамоми кишварҳои Осиёи марказӣ тасдиқ кардаанд. ин иқдом дар минтақаҳое ки хатари сарзадани заминларза, сел, фаромадани тарма, лағжиши замин зиёд аст, дахл дорад. ҷумҳурии Ӯзбекистон мехоҳад издивоҷи хешовандони наздикро қонунан манъ кунад. Кумитаи давлатии кор бо занон ва оилаи Ҷумҳурии Ӯзбекистон лоиҳаи қонун дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси оиларо таҳия кардааст. ин лоиҳа барои баррасии омма то 18 октябр дар яке аз сомонаҳои ӯзбекистонӣ ҷо дода шудааст. бояд гуфт, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон расман никоҳи хешу-таборӣ манъ карда шудааст. таи ду рӯз, яъне 8 ва 9 октябр дар шаҳри Душанбе мусобиқаи таеквондо миёни Тоҷикистон ва Корея сурат мегирад. бино ба иттилои Кумитаи Олимпии Тоҷикистон, мусобиқаи мазкур ба хотири 30-солагии муносибати дипломатии байни ду кишвар ташкил шудааст. манбаъ менависад, ки ширкаткунандагон аз рӯи сол ба 4 гурӯҳ тақсим мешаванд ва зиёда аз 500 варзишгар дар сабқатҳои инфиродӣ ва даставӣ маҳорати худро нишон медиҳанд. ҳамзамон ба таъкиди сарчашма дар мусобиқа танҳо варзишгарони дорои камарбанди сурх метавонанд иштирок кунанд. инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи ахбори радиои Тоҷикистон. то нашрҳои минбаъда шоду фирӯз бошед.